Салом алейкум. Салом алейкум. Чакад ака соз саломат соз, ама тинч хонагиё соз. Чини ама тинч. Чакад ака на дазангомо ҷо мети на зангом мезанем тинҷи. Эй, агиҷо тинҷи, аме чада я братчика дорем. Ам вақти охир фаз зиндагиш қатъи ам занаш тинҷ набуд, дига ами инам недавно ам чи проблема мешава байни худшонда ки ам сари ғазабаш да занша сар мета. Дига инам давдав парупар исбра усбра ина судаш буд. Пацана 10 сол додам бечора, ҳайф шид гузашт. Эй, не мужик бидака, инами ҳамсояи мо ака, инами дигин сен занша гирифта садсай давон гаштест нару меравам чемистора тамом кашмиш гаштест ака. Ду се зана сар дод. А чандум этаж сар дод? Этаж? О. Пацан бечора 10 сол. Looks workable.